ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи солҳои рушди саноат эълон намудани солҳои 2022-2026. мутобиқи модда 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини амалишавии раванди саноати кунонӣ бо суръати кишвар фармон медиҳам. солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шаванд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои фармони мазкур дар муҳлати 6 моҳ нақшаи чорабиниҳоро таҳия ва барои тасдиқ пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 январи соли 2022. панҷуми январи соли 2022 суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии Арманистон, раиси шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ муҳтарам Никол Пашинян баргузор гардид. зимни суҳбат Никол Пашинян ба Эмомалӣ Раҳмон дар бораи муроҷиати расмии узви шӯрои амнияти дастаҷамъӣ созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Тоқаев дар бораи расонидани кӯмак аз ҷониби кишварҳои узви созмон дар бартараф намудани таҳдиди ба миён омада маълумот дод. Эмомалӣ Раҳмон омодагии ҷумҳурии Тоҷикистонро барои ширкат дар василаҳои сулҳофарии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ тибқи ӯҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. суҳбат дар рӯҳияи созанда баргузор гардид. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. роҳбарони давлатҳо рафти иҷрои тавофуқоти дар доираи дуҷониба ҳосилшударо баррасӣ карда, пиромони масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор намуданд. сарони ду кишвар вазъи кунониро дар ҷумҳурии Қазоқистон муҳокима намуда, изҳори умедворӣ карданд ки оромӣ ва тартибот ҳарчи зудтар барқарор хоҳанд шуд. Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев омодагии худро барои таҳкими ҳамкориҳо ки ба таъмини сулҳу амният ва субот дар минтақа равона шудааст таъкид намуданд. имрӯз бо ташаббуси ҷониби Қазоқистон суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Тоқаев сурат гирифт. сарвари Қазоқистон ба ҳамтои тоҷики худ дар бораи вазъ дар кишвар ва тадбирҳои аз ҷониби роҳбарият барои ба эътидол овардани он андешидашуда маълумот дод. Эмомалӣ Раҳмон аз талошҳои роҳбарияти Қазоқистон ҷонибдорӣ намуда, изҳори умедворӣ карданд ки тавассути муколама барқарорсозии субот ва тартиботи ҳуқуқи имконпазир хоҳад шуд. президенти Тоҷикистон омодагии ҷумҳуриро барои ширкат дар василаҳои сулҳофарии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ тибқи ӯҳдадориҳои ҳампаймонии худ эълон намуданд. ёдовар мешавем ки тазоҳурот дар ҷумҳурии Қазоқистон аз рӯзи 2 январи соли равон шурӯъ гардид. натиҷаҳои пешакии тафтиши ин амалҳои тахрибкорона нишон доданд ки ин бетартибӣ аз ҷониби гурӯҳҳои манфиатхоҳи дохиливу хориҷӣ аз қабл тарҳрезӣ шуданд. тафсилоти ин воқеӣ дар шаҳри ҳамкорони мо. шурӯъ аз 2 январи соли 2022 вазъияти сиёсии Қазоқистон якбора тағйир ёфт. тибқи иттилои шабакаи телевизионии Россия 24, тақозои тазоҳуротчиён ки аз аввал хусусияти маишӣ дошт бо вуҷуди қонеъ шудан аз тарафи ҳукумат дар қадами баъди тобиши сиёсӣ гирифт. тасмими даст кашидан аз боло бурдани арзиши маҳсулоти нафтӣ давоми 1 соли оянда ва саривақт пароканда кардани ҳукумат ҳам шиддати қаҳру ғазаби тазоҳуротгаронро паст накард. вобаста ба ин дар саросари кишвар ҳолати изтирорӣ эълон карда шуд. ба маълумоти шабакаҳои хабари Қазоқистон, РИА Новости Россия, Беларус 1 ва дигар расонаҳои минтақавию байналмилалӣ натиҷаҳои тафтишоти ибтидоии ҳолатҳои ба вуҷудомада аллакай нишон додааст ки ҷараёни мазкур бо мусоидати қувваҳои беруна тезу тунд гашта истодааст. дар пояи изҳороти президент ва раиси шӯрои амнияти ин кишвар Қосим Жомарт Тоқаев ки дар шабакаҳои телевизионии Қазоқистон пахш гардид, раванди мазкур барои ворид шудани қувваҳои беруна ба қаламрави Қазоқистон роҳро ҳамвор кард ва инак ҷараёни мазкур хусусияти зуҳури терроризми байналмилалиро гирифт. Я возглавляю штаб. Контртеррористические банды являются, по сути дела, международными
Они прошли серьезную подготовку за рубежом, и их нападение на Казахстан можно рассматривать и нужно рассматривать как акт агрессии. бо бераҳмии махсус ба қатл расонидани кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла сар аз тан ҷудо кардани муҳофизони тартибот дар таҳлилҳои ҷаҳонӣ аллакай ҳузури комили гурӯҳҳои террористиву экстремистии байналмилалиро тасдиқ мекунад. шабакаи телевизионии ОРТ-и Россия мегӯяд ҷомеаи ҷаҳонӣ чунин бераҳмии ғайриинсониро аз ҷониби террористону экстремистон дар муноқишаҳои Сурияву Ироқ, Афғонистон ва чанд минтақаи дигари даргири олам шоҳид шуда буд. коршиносон инчунин аз роҳ ёфтани нерӯҳои террористии минтақа сухан мегӯянд. ба гуфтаи Россия 24 хадамоти махсуси Қазоқистон низ иштироки бегонагонро тасдиқ мекунад. ҳолати зикршуда ки таваҷҷӯҳи мақомотро ба худ бештар ҷалб кардааст, вазъияти ғорати иншооти давлатӣ ва маишиву хизматрасониро дар шаҳрҳои калони Қазоқистон нигароникунанда гардонидааст. ба қавли сокинони таҳҷоӣ, ғоратгарон умуман ношиносанд. гуфта мешавад ки аксарияти ширкаткунандагони тазоҳуроти оммавӣ аз маҳалҳо тавассути маблағгузорӣ ба майдонҳо рехтаанд ки метавонад оқибатҳои нохуб дошта бошад. вобаста ба вазъияти мушкил, президенти Қазоқистон Қосим-Жомарт Токаев аз созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ кӯмаки низомӣ хост ва кишварҳои узви ин созмон аллакай нерӯҳои худро ҷиҳати ба эътидол овардани вазъи сиёсӣ ба Қазоқистон равон карданд. тоҷикистон бо ҳамдардии самимӣ ҷараёни воқеаҳо дар Қазоқистони бародарро пайгирӣ менамояд. омадааст дар изҳороти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ки имрӯз дар робита ба вазъияти Қазоқистон нашр гардид. дар изҳороти вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон омадааст ки мо ҳолатҳои зуроварӣ нисбат ба мардуми осоишта ва намояндагони қувваҳои ҳифзи ҳуқуқ, ғасби мақомоти давлатӣ ва ғоратгариро бо таассуфи ҷиддӣ таъкид менамоем. дар натиҷаи амалҳои ғайриқонунӣ пайдо шудани гурӯҳҳои яроқноки ғайриқонунӣ ки соҳиби аслиҳаи марговар ва техникаи махсус гаштанд, боиси нигаронии амиқ мебошад. ташвиши роҳбарияти Қазоқистонро аз кӯшишҳои ноором кардани вазъ дар кишвар тавассути барангехтани рӯҳияи эътирозӣ комилан ҷонибдорӣ менамоем. итминон дорем ки мардуми хиратманди Қазоқистон ва роҳбарияти он дар фурсати кӯтоҳтарин бо роҳи муколама ба хушунатҳо хотима мебахшанд, зикр менамояд вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. дар вазорати корҳои хориҷӣ зикр намуданд ки бо пойбандӣ ба дӯстии чандин асра ва принсипи ширкати стратегӣ, талошҳои Қазоқистонро барои барқарорсозии сулҳу субот дар кишвар дастгирӣ мекунем. бо риояи ӯҳдадориҳои ҳампаймонӣ дар чаҳорчӯби созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ният дорем дар амалиёти дастаҷамъонаи сулҳофарӣ барои расонидани кӯмак ба Қазоқистон ҷиҳати рафъи хатари ба миён омада ширкат намоем. мо ба наздикону пайвандони фавтидагон дар натиҷаи амалҳои ғайриқонунӣ тасаллияти амиқ баён менамоем, омадааст дар изҳороти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо сафири ҷумҳурии Беларус дар ҷумҳурии Тоҷикистон Виктор Данисенко мулоқот намуд. мавриди зикр аст ки гардиши мол миёни Тоҷикистону Беларус дар 9 моҳи соли 2021 наздики $30 миллион амрикоиро ташкил намуда, ҳамкории дуҷониба дар асоси сиёсати оқилонаи сарони ҳарду давлат ҳамасола тақвият меёбад. таъкид гардид ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ирояи паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2022-2026ро солҳои рушди саноат эълон намуданд ки ин дар баробари таъсиси минтақаҳои озоди иқтисодӣ, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ ва татбиқи дигар стратегияҳо ба рушди соҳаи саноат, бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкорону сармоягузорон замина мегузорад. зимни мулоқот ҷонибҳо дар баробари баррасии соҳаҳои муҳими ҳамкории дуҷониба ба соҳаи иқтисоду тиҷорат, кишоварзӣ, саноат, ҷалби сармоя ва таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии муштарак бештар мароқ зоҳир намуданд. мувофиқи дастури Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 то 10 январ дар саросари мамлакат мулоқоти вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бо интихобкунандагони худ ҷараён дорад.
вакилони мақоми қонунгузори кишвар бо интихобкунандагон аҳамияти паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ моҳияти қабули санадҳои меъёрию ҳуқуқие ки мақоми олии қонунбарори мамлакат қабул кардааст татбиқи сиёсати самараноки молиявӣ ва дигар масъалаҳоро матраҳ мекунанд. тафсилот аз ноҳияи Ховалинг. дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Ғаффор Мирзои ноҳияи Ховалинг вохӯрии вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулло Меҳроҷов бо роҳбарони ташкилоту корхонаҳо ва фаъолони ҷамоат доир гардид. дар вохӯрӣ оид ба паёми навбатии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳлили фаъолияти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат аз ҷониби пешвои миллат, пешрафту муваффақиятҳо дар соли 2021, таҷлили бошукӯҳи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифт. вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кард ки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати дохилию хориҷӣ, вазъи сиёсию иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳаҳои энергетика ва саноат, иҷтимоӣ ва кишоварзиро таҳлил намуда солҳои 2022-2026ро солҳои рушди саноат эълон намуд. сарвари давлат супориш дод ки нафақапулии табақаи ниёзманди ҷомеа, идрорпулии донишҷӯён, музди маоши кормандони соҳаҳои гуногун аз 20 то 25% баланд бардошта шавад. вакили маҷлиси намояндагон инчунин дар бораи фаъолияти маҷлиси намояндагон, қабули қонунҳо ва илова ба қонунҳои амалкунанда сухан гуфта иброз дошт ки риояи қонунҳо дар пешрафти ҷомеаи имрӯзаи кишвар нақши муассир дорад. дар идомаи вохӯрӣ иштирокчиён ба вакил суолҳо дода посухҳои мушаххас гирифтанд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ховалинг барои барномаи Навид. имрӯз дар мақомоти ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки роҳбарият ва ҳайати кормандон оид ба шарҳу тавзеҳи нуқтаҳои асосии паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ ҳамоиш баргузор гардид. зимни ҳамоиш нотиқон оид ба аҳамияти бузурги паём ва дастуру супоришҳои пешвои миллат дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол, нақши мақомоти ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ниҳоди мусоидаткунанда ба ҳифзи ҳуқуқҳои инсон дар самти баланд бардоштани маърифати аҳолӣ ва қабулу баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон сухан гуфтанд. кормандони мақомоти ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо баргузор намудани як ҳамоиш паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро шарҳу тавзеҳ доданд. ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон Умед Бобозода оид ба аҳамияти бузурги паём ва дастуру супоришҳои пешвои миллат дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол, нақши мақомоти ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон ҳамчун мақомоти мусоидаткунандаи ҳифзи ҳуқуқҳои инсон дар самти баланд бардоштани маърифатнокии аҳолӣ ва қабулу баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон суханронӣ намуд. қайд карда шуд ки бо дар назардошти дастуру супоришҳои пешвои миллат мақомоти ваколадор фаъолияташро тақвият бахшида ҷиҳати дар амал татбиқ намудани сиёсати хиратмандона ва иқдомҳои наҷибонаи президенти кишвар тамоми нерӯ ва имконотро сафарбар менамояд. дар ҷараёни тадбири мазкур ҳамчунин паҳлӯҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва фарҳангии паёми президент аз ҷониби масъулини мақомоти ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон таҳлил, баррасӣ ва шарҳу тавзеҳ дода шуданд. кормандони ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон аз натиҷаи омӯзиши паёми имсолии ҷаноби олӣ барои худ як дастуру супоришҳое ки вобаста ба самти фаъолияти онҳо мебошад албатта ба роҳбарӣ мегиранд ва кӯшиш мекунанд ки ҷиҳати амалисозии дастуру супоришҳои ҷаноби олӣ дар самти ҳимоя ва пешбурди ҳуқуқу озодии инсон саҳмгузор бошанд. ҳамин гуна дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ низ бо иштироки роҳбарият ва омӯзгорону собиқадорони соҳа ҷиҳати омӯзиши бандҳои паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ ҷамъомад баргузор шуд. иброз гардид ки сарвари давлат зимни ироаи паёми имсолаашон чун солҳои қаблӣ ба рушди соҳаи маориф диққати аввалин дараҷа дода барои ба сатҳу зинаҳои нав расонидани сифати таълиму тадрис дастуру ҳидоятҳо доданд. аз ин рӯ бояд аҳли маорифи пойтахт низ тамоми кӯшишу талоши хешро ба харҷ диҳанд то дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат ба пуррагӣ иҷро гарданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатиашон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон ки ба ҷашни 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ рост омад иброз доштанд.
танҳо дар 3 соли охир, яъне солҳои 2019-2021 дар доираи нақшаи коргоҳи ободониву созандагӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 1858 иншооти соҳаи тандурустӣ бунёд гардида, дар давоми 30 соли истиқлолият барои соҳаи тандурустӣ 187 000 нафар табиб ва корманди миёнаи тиббӣ тайёр карда шудааст. ҳамкорони мо перумони нишондодҳои паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақоми олии қонунгузор ва дастовардҳои бахши тандурустии мамлакат дар соли 2021 шарҳе доранд, ки ба ин мазмун аст. рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи солимии аҳолӣ аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. Дар соли 2021 низ таваҷҷӯҳ ба ин соҳа хеле зиёд буд ва табибони мамлакат ин солро бо дастовардҳои назаррас ҷамъбаст намуданд. бояд гуфт, ки таи 30 соли истиқлолии давлатӣ ҷиҳати беҳтар намудани солимии сокинони кишвар ва ба роҳ мондани фаъолияти самарабахши ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ усулҳои муосири ташхису табобат роҳандозӣ гардида, нерӯи зеҳнии соҳа ва инфраструктури муассисаҳои тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ таҳким ва тавсея пайдо кард. дар соли 2021 шумораи муассисаҳои тиббӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба 4700 расид, ки дар онҳо 78800 нафар фаъолият доранд. дар давоми 30 соли истиқлолият барои соҳаи тандурустӣ 187 000 нафар табиб ва корманди миёнаи тиббӣ тайёр карда шудааст. вобаста ба зиёд гардидани ҳаҷми маблағгузории соҳаи тандурустӣ, садҳо муассисаи нави тиббӣ бунёд ва бо таҷҳизоти муосири тиббӣ, нақлиёти санитарӣ ва дигар лавозимоти тиббӣ таъмин карда шуданд. ҳоло сатҳу сифати ташхису табобати беморон нисбат ба солҳои пеш хеле беҳтар гардида, барои ташхису табобат ба кишварҳои хориҷӣ рафтани шаҳрвандон ба маротиб коҳиш ёфтааст. дар соли сипари гашта ҳуҷҷати асосии рушди соҳаи тандурустии кишвар, яъне стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 таҳия ва ба қарори марбутаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расидааст, ки имконият медиҳад, ки равандҳои афзалиятноки рушди соҳа муайян гардида, нақшаи мушаххаси кори таъризӣ ва тадрижан амалӣ карда шавад. бояд қайд намуд, ки дар натиҷаи беҳтар кардани шароитҳои корӣ, яъне беҳтар кардани инфрасохтор, заминаи моддии техникӣ ва аз ҳама муҳим иқтидори кадрии шабакаи муассисаҳои кӯмаки авлияи тиббию санитарӣ усулҳои муосири ташхис ва табобат ҷорӣ карда шуданд. бо муҷазгардонии муассисаҳои табобатию пешгирӣ бо таҷҳизотҳои муосири тиббӣ, сатҳи ба хориҷи кишвар сафар намудани беморон қариб ки аз байн рафт, чунки солҳои пеш бо набудани чунин таҷҳизотҳои ташхиси ҳоҷиразамон шаҳрвандони мо сарсон овора шуда ба дигар кишварҳо барои ташхис ва муолиҷа сафар мекарданд ва хушбахтона бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат ин масъалаҳо пурра бартараф карда шуд ва ман боварӣ комил дорам, ки дар солҳои оянда низ мо ба рушди соҳаи тандурустӣ ва баланд бардоштани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ саъю кӯшиш менамоем, ки ин пурра масъалаҳои таъминот бо таҷҳизотҳоро дар сатҳи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба роҳ монад. дар соли 2021 дар муассисаҳои тандурустии Тоҷикистон дар маҷмӯъ 2381 амалиёти ҷарроҳӣ дар дилу рагҳо гузаронида шуда, табибон дар ин самт 6 усули нави табобатро дар амал ҷорӣ намуданд. ҳамин гуна кормандони пажӯҳишгоҳи илмию клиникӣ, стоматология ва ҷарроҳии ҷоғурӯй ба беморони дар натиҷаи дандонканӣ осеби ҷоғ бардошта усули барқарор намудани заминаи устухони ҷоғро аз ҳисоби устухони сунъӣ ба роҳ монда, дар баробари ин табобати ҷарроҳӣ ду нуқсони модарзодиро анҷом доданд. дар соли сипаришудаи 2021 мутахассисони ин бахш 3 усули нави табобатро мавриди истифода қарор доданд. танҳо дар 3 соли охир, яъне солҳои 2019-2021 дар доираи нақшаи корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 1858 иншооти соҳаи тандурустӣ бунёд шудааст. дар муассисаҳои давлатии маркази миллии пайвандсозӣ узв ва бофтаҳои инсон то айни ҳол шумораи 1008 адад амалиёти ҷарроҳӣ анҷом дода шудааст, ки 78 нафар ба нисбати 78 нафар бошад ҷарроҳии пайвандсозии ҷигар анҷом дода шудааст ва дар давоми соли 2021 бошад ба 115 нафар амалиёти ивазнамои гурда анҷом дода шуда бошад. дар соли 2020 бошад ин ба 97 баробар буд
و 14 نفر که جراحی پیوندسازی جگر گذرانده شده است و عملیات های مذکور نیز در بیمارخانه کلینیکوی جمهوری نوحه دنقره نیز با راه مانده شده است و سال جاری در ولایت سوخت هم در مؤسسه صحتی ولایت سوخت هم عملیات عوضنامه گرده با راه مانده شده است. وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی برای تامین نمودن دسترسی بیشتر اهالی به خدمت رسانی‌های با صفت و مخصوص گردانیده شده جهت من بعد نیز وارد نمودن اصول‌های معاصر تشخیص و تبابت و تکنولوژی‌های اینواسیونی در عملیات طبی مؤسسه‌های صحوی چاره‌های ضروری را عملی نموده با مقصد تشویق طرز حیات سالم، حفظ سلامتی اهالی و بهتر گردانیدن صفت خدمت رسانی‌های طبی و اجتماعی تدبیرهای مشخص می‌اندیشد. ҳоло муассисаҳои тиббии кишвар ба табибон 84% ва бо кормандони миёнаи тиббӣ 96% таъмин мебошанд. дар 5 соли минбаъда муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро аз рӯи ихтисосҳои тиб 13770 нафар ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбии тиббиро 47880 нафар хатм мекунанд. бояд қайд намуд ки бо мақсади баланд бардоштани иқтидори кадрии шабакаи муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ зиёда аз 110 протоколҳои клиникӣ оид ба бемориҳои асосӣ ки дар ин сатҳ ба қайд гирифта мешаванд таҳия карда шуданд ва ба миқдори зарурӣ протоколҳои яъне ки стандартҳои давлатии ташхис ва табобат ба миқдори зарурӣ нашр ба кормандони соҳа дастрас карда шуданд. قابل قید است که دوام سال 2021 به راه ماندن اصولهای نوی تبابت در مؤسسه‌های طبی سطح ولایتی، ناحیوی و خصوصی نیز به راه مانده شد. از جمله جراحان ولایت سوخت و ولایت مختار کوهستانی بدخشان باری نخست چند نمود جراحی را انجام دادند. خلاصه جراحان کشور در همکاری با همکسبان خارجی در دوام سال 2021 به اهالی کشور 134 اصول نوی تبابت را پیشنهاد نمودند. در سال تاریخی 2021 مردم شریف تاجیکستان در روحیه ادانه و با دستاوردهای نظررس 30 سالگی استقلالیت دولتی را جشن گرفتند با مقصد تامین نمودن مؤسسه‌های طبابتی و پیشگیری با تجهیزات معاصر و به این وسیله بلند برداشتن سطح و صفت خدمت رسانی‌های طبی به اهالی. یک قطار مؤسسه‌های طبابتی و پیشگیری جمهوری با مبلغ عمومی بیش از 542 میلیون و 600 هزار سومانی تجهیزات و اسباب‌های طبی دسترس کرده شد. соли 2020 мо масъалаи таъмин намудан бо оксигени тиббӣ тоза бо мушкилӣ дучор гардида будам муассисаҳои тандурустӣ ва хушбахтона айни замон зиёда аз 50 адад дастгоҳҳои тавлиди оксигени тоза ва ҷумҳурӣ ворид гардида ва дар муассисаҳои табобатии пешгирӣ насб гардиданд. در پیام امسالای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان به مجلس عالی مملکت تاکید شد که برای حل دو مسئله مهمترین ساحه تندرستی تیار کردن کادرهای بلند اختصاص از جمله متخصصان بیماری‌های سیرایتی، ویروس شناس‌ها و رشد صنعت داروسازی باید تدبیرهای جدی و قطعی اندیشیده شوند. کارمندان ساحه تندرستی کشور بندهای علاهیده این پیام را در سال نو میلادی 2022 سرمشق کار خود قرار داده مشکلات جای داشته ساحه را برطرف می‌کنند و به همین واسطه سالمی جامعه را در تاجیکستان تأمین خواهند کرد. бо қабул гардидани барномаҳои гуногуни давлатӣ оид ба рушди соҳаи кишоварзии мамлакат ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хоҷагии қишлоқ аз ҷумла меваю сабзавот зиёд шуда бо таъмин гардидани талаботи худӣ ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. мусоидат ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодии кишоварзону соҳибкорони ватанӣ бо доираҳои тиҷоратии давлатҳои ҳамсоя ва дӯст ҳамеша дар мадди назари роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. давоми соли 2021 кишоварзони вилояти хатлон ба хориҷи кишвар 17341 тонна маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ содирот намуданд ки дар маҷмӯъ 123.5% нақшаро дар бар мегирад. ҳамкорамон хуршеди абдуалим дар ин бора гузориш медиҳад. ҷумҳурии тоҷикистон бо истифода аз имконият ва иқтидорҳои мавҷудаи иқтисодӣ дар мавриди содироти молу маҳсулот хусусан маҳсулоти кишоварзӣ ки вилояти хатлон яке аз минтақаҳои муваффақ дар кишт ва истеҳсоли он ба шумор меравад қадамҳои муассир мегузорад. имконияту иқтидори содиротии вилояти хатлон бо назардошти мавқеи ҷуғрофӣ, иқлим ва истеҳсолот калон аст, зеро вилояти хатлон яке аз вилоятҳои калонтарин ва сернуфузтарини тоҷикистон ба кишварҳои афғонистон ва ӯзбекистон ҳаммарз буда дорои роҳи оҳан ва дигар шоҳраҳои бузурги байналмилалӣ мебошад. дар давоми соли 2021
аз қаламраи вилояти хатлон 117341 тонна маҳсулоти кишовардӣ содирот карда шудааст ки пеш аз ҳама қисми зиёди маҳсулоти содиротшаванда ин пиёзи барвақтӣ буда дар хориҷи кишвар талаботи хеле зиёд дорад. аз қаламраи вилоят дар давоми сол 89700 тонна пиёзи барвақтӣ, 18420 тонна ангур, 4020 тонна мевагӣ ва зиёда аз 4300 тонна меваи хушк ва дигар маҳсулотҳо содирот карда шудааст ки ин харидорон дар давлати қазоқистон 89800 тонна, ба давлати покистон 27800 тонна, ба давлатҳои афғонистон 1501 тонна, ба давлати туркия ва ба давлати ҳиндустон низ содирот карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли пешин хеле зиёд мебошад. рушди соҳаи кишоварзӣ яке аз омилҳои асосии таъмини амнияти узуқавории мамлакат маҳсуб меёбад ки дар ин раванд деҳқонону барзгарони шаҳру навоҳии вилояти хатлон бо натиҷаҳои меҳнатиашон саҳми назаррас гузошта дар истеҳсоли аксари маҳсулоти кишоварзӣ дар миқёси ҷумҳурӣ пешсаф мебошанд. қариб зиёда аз 50% маҳсулотҳои кишоварзӣ ки дар сатҳи ҷумҳурӣ истеҳсол мегардад ин дар вилояти хатлон кишт ва ҷамъоварӣ карда мешавад. кишоварзони вилоят дар соли 2021 дар майдони 122112 гектар тибқи дорнамо бояд ғалладонагиҳо кишт мекарданд. дар асл бошад дар майдони 135030 гектар ғалладонагӣ кишт карданд ки нисбати соли 2020 1133 гектар зиёдтар аст ва дар натиҷаи аҳлона меҳнат намуданашон аз ин майдон ба миқдори 487486 тонна ғалладонагиҳо гирифтанд ки нисбати соли 2020 21370 тонна зиёд аст ва дар навбати худ дар майдони 21224 гектар сабзавот кишт карданд ки нисбати соли гузашта 200 гектар зиёдтар кишт намуданд ва аз ин майдон ба миқдори 668554 тонна ҳосили деҳҳо ба даст оварданд ки нисбати соли 2020 33570 тонна зиёд аст. طبق стандартҳои байналмилалӣ содироти молу маҳсулот дигаргун гашта талаботи хоси худро дорад. маст хоҷагидорони вилояти хатлон маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ хушсифатро бо шаклу намудҳои муносиб барои содирот омода менамоянд. имрӯзҳо ки оғози марҳилаи содироти лимӯ фаро расидааст, дар сардхонаҳои вилоят лимӯҳои хушсифат борпечу захира гардида дар розҳои наздик ба содирот бароварда хоҳанд шуд. аз рӯи маълумот дар вилоят зиёда 327 гектар гармхонаҳои лимӯпарварӣ мавҷуд буда тибқи ҳисоботи омории соли гузашта беш аз 6,5 тонна лимӯ истеҳсол карда шудааст. барои захираю нигоҳдории маҳсулот дар вилоят 55 сардхона бо ғунҷоиши 20,000 тонна маҳсулот мавҷуд аст. аз қаламраи вилояти хатлон лимӯи хуштам содирот карда мешавад ва ҳоло мавсими нави содироти лимӯ дар қаламраи вилоят оғоз шуд. ҳозиро дар ҳамаи он амборхонаҳо ва махсусан дар он ҷойҳое ки лимӯ нигаҳдорӣ мешавад зиёда аз 4000 тонна лимӯ барои ба содирот нигарон шуда омода аст ва дар давоми моҳҳои январ феврал ин ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. метавон гуфт ки соли гузашта дар маркази вилояти хатлон шаҳри вохтар форуми байналмилалии тиҷоратӣ таҳти унвони бохтарфуд 2021 баргузор гардида буд ки дар кори он доираи васеъи истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ, корхонаҳои саноатӣ ва намояндагони тиҷоратии ширкатҳои гуногуни кишварҳои бо Тоҷикистон дӯсту бародар, Узбекистон, Қазоқистон, Беларусияю Украина, Эрону Афғонистон, Русия ва намояндагони барномаи USAID ширкат намуда буданд. ҳадаф аз роҳандозии гаштани форуми тиҷоратӣ пеш аз ҳама муаррифии иқтидори содиротии маҳсулоти кишоварзии вилояти хатлон ва бо ҳам овардани истеҳсолкунандагону харидорон аз кишварҳои Осиёи Миёна ва Федератсияи Русия унвон мешавад. соле ки гузашт барои маҳсулот содиркунандагон вилояти хатлон соли таърихӣ буд, чунки дар ин сол маҳз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як форуми байналмилалии бохтарфуд баргузор гардид. дар ин ҷо зиёда аз 9 нафар намояндагони давлатҳои хориҷ, шарикони рушд даъват карда шуданд ва барои дар оянда содирот намудани маҳсулоти кишоварзӣ ба маблағи зиёда аз $10 миллион шартнома баста шуд ва ин имкон медиҳад ки кишоварзони вилоят инчунин соҳибкорони вилоят вобаста аз ин дастгирӣ ва он дастуру супоришҳое ки роҳбарияти олии кишвар дод дар имсол дар соли 2022 мо ҳарчи зиёдтар ба хориҷи кишвар маҳсулот содир карда Тоҷикистони азизро бо меваҳои хуштаъм муаррифӣ намоем.
ҷумҳурии тоҷикистон бо 110 давлати дунё муносибатҳои тиҷоратӣ дошта, айни ҳол бо 37 давлат молу маҳсулот ирсол мегардад. баҳри дастгирии соҳа ҳукумати мамлакат барои содироткунандагон як қатор имтиёзҳо муқаррар намудааст. дар баробари тахфифу сабукӣ овардан ба раванди содирот, таъсис ёфтани равзанаи ягона аз афзалтарин усули муваффақияти содироткунандагон маҳсуб меёбад, ки хоҷагидоронро лозим аст аз чунин имконияту дастгириҳо самаранок истифода баранд. طبق نقشه طی این موسم در ناحیه دنغره شنانیدن 25,000 بیخ نهال‌های آرایشی و سایه‌افکن و همیشه سبز در نظر داشته شده است و بهر اجرای این نشانداد در ناحیه شرایط‌های مساعد فراهم می‌باشد. با این مقصد در ناحیه حشر عمومی تشکیل کرده شد. در معرکه نهالشنانی راهبریت ناحیه و کارمندان ساختارهای زیرتابه شرکت نموده در شفت راه و دیگر موضع‌های مساعد به نهالشنانی مشغول گردیدند. گزارش همکارمان صلاح‌الدین نعمتов در این موضوع. дар ноҳияи данғара баробари идомаи корҳои ободонию созандагӣ ҳамзамон ба масъалаи сарсабзу хӯрамгардонӣ ва кабудизоркунӣ муҳити атроф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида ба маъракаи имсолаи ниҳолшинонӣ оғоз бахшида шуд. тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти маҳаллӣ ва шуъбаи ҳифзи муҳити зист тадбирҳои оммавии кабудизоркунӣ анҷом дода мешавад. дар ҳамин доира бо иштироки раиси ноҳияи данғара раҳмон исломиддин хайриддин, кормандони мақомоти маҳаллӣ, ташкилоту муассисаҳо ва аҳли ҷамъиятчигӣ ба таври дастаҷамъона ба ҳашари ниҳолшинонӣ баромада бо назардошти талаботу қоидаҳои тавсиянамудаи мутахассисон шумораи зиёди дарахтони сояафкану ороишӣ ки ба иқлими ноҳия мутобиқ мебошад дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳия шинониданд. сокинони ноҳияи данғара бо масъулиятҳои шаҳрвандии худ дар ҳамин гуна корҳои ҷамъиятӣ иштироки фаъолона намуда ҷиҳати беҳдошти ҳифзи муҳити зист саҳми арзандаи худро мегузоранд. ба андешаи иштирокчиёни тадбири имрӯза тозаю озода нигоҳ доштани муҳити зист вазифаи ҳар як фарди ватандӯст ба ҳисоб меравад, зеро ин омил аз ҳар ҷиҳат ба беҳдошти муҳити зист, ҳавои атмосфера ва саломатии аҳолӣ манфиатовар мебошад. бояд ки ҳар як сокине ки фарқ надорад дар қишлоқ аст ё ки дар ноҳия аст ё ки дар шаҳр аст ҳавлии худашда ниҳолҳоро бишнонад, чунки аҳамияти зебоӣ мебахшад ва умуман ба саломатии ҳар як инсон ҳамин дарахтони ҳамеша сабз аҳамият доранд ва таъсири худшонро мерасонанд, чунки ҳавои тоза мебахшанд ба истиқоматкунандагону сокинои ҳамун маҳалла. тибқи маълумоти масъулини соҳа мувофиқи нақшаи пешбинишуда ин мавсим бояд дар ноҳияи данғара 25,000 бех ниҳолҳои гуногун, аз ҷумла 10,000 дарахтони сояафкан, 5,000 ниҳолҳои ороишӣ, 10,000 ниҳолҳои ҳамешасабз, зиёда 100,000 гули лола, 50,000 парвардаи гули садбарг ва 70,000 гулу гулбутаҳои рангоранги ороишӣ шинонида мешавад. маъракаи ниҳолшинонӣ кабудизоркунӣ солҳои 2021 ва 2022 тибқи амри раиси ноҳияи данғара аз моҳи ноябри соли 2021 то ин ҷониб рафта изодааст ки то имрӯз зиёда аз 11,000 бех ниҳолҳои ҳамешасабз ороишӣ сояафкан шинонида шудааст. гирду атрофи ниҳолҳои ҳамешасабзе ки дар ин мавзеъ шинонида шуда истодааст бо симтурҳо маҳкам карда шуда бо усули қатрагӣ таъмин карда мешавад. тибқи амалии нақшаву барномаҳои махсус дар самти кабудизоркунӣ бо иштироки фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ гувоҳи он аст ки имрӯз ҳар як сокини мамлакат нисбат ба тақвияту беҳдошти вазъи экологӣ масъулиятшиносӣ зоҳир менамояд. ба гуфтаи масъулини бахши марбута ҳамасола дар ҳудуди ноҳияи данғара миқдори зиёди ниҳолҳои ороишиву сояафкан ва гулу бутаҳои ороишии мавсимиву доимӣ шинонида мешавад ки сабзиши онҳо дар сарсабзиву хӯрамии муҳити зист нақши муҳим доранд. ин мавсим ҳам аз рӯи тартиби муайян иқдомҳои ниҳолшинониву кабудизоркунӣ дар шафати роҳҳои мошингард назди биноҳои маъмуриву хизматрасонӣ ва гулгашту мавзеъҳои истироҳативу фароғатии ҳудуди ноҳия дар назар дошта шудааст ки баъри сари вақт анҷом додани амалҳои марбута шароитҳои мусоид дар ноҳия фароҳам мебошад. ҷиҳати нигоҳубин ва таъмини сабзиши минбаъдаи ниҳолу гулҳои шинонидашуда низ тадбирандешӣ ва шахсони масъул вобаста карда шудаанд. ба гуфтаи масъулин барои сари вақт ва тибқи нақша гузарондани маъракаи кабудизоркунӣ минбаъд низ ҳамин гуна иқдомҳои оммавии ниҳолшинонӣ дар марказ ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия ташкил ва гузаронда мешавад. Салоҳиддин Неъматов, Мамуҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. таҷрибаи бисёрсолаи кишоварзон нишон медиҳад ки яхобмонӣ василаи муҳими таъмини намнокии заминҳои кишт ба ҳисоб меравад. инчунин тавассути ин амал метавон аз афзоиши ҳашароти зиёновар ҷилавгирӣ кард. дар ноҳияи Тоҷикобод низ хоҷагидорон ин усулро бо назардошти хушксоливу камборишии солҳои охир рӯйдаст гирифтанд. шарҳи хабарнигорони мо дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст.
тадбири муҳими агротехникӣ дар фасли зимистон ин яхобонӣ мебошад ки ба захиракунии намӣ нест кардани ҳашароти зараррасонҳо ва ҳар гуна касалиҳо баланд бардоштани ҳосилхезии замин ба даст овардани маҳсулоти босифат замина мегузорад. боришоти барфи рӯзҳои аввали моҳи январ боғпарваронро роҳбаланд гардонида дар чунин рӯзҳо дар яхобонии боғҳо онҳо аз барф ҳам самаранок истифода менамоянд. барфи замини боғҳоро дар бехи ҳар як ниҳоли себ ҷамъ менамоянд. барфҳоро дар гири дарахтҳо ҷамъ оварда ки намиро ба худ бигиранд ва аз ҳашаротҳои зараррасон нестунобуд шуда ва дар оянда кӯшиш ва ҳаракат кардем ки ҳосили фаровон ба даст оварда зиндагии худро пеш барем. аз усулҳои нави олимон истифода бурда дар боғҳои ноҳия ба тариқи барф яхобмониро ба сурат идома дода истодаем. ин усул аҳамияти ин усули яхобонӣ дар он аст ки дар оянда таъмин намудани боғҳо бо намӣ ва нест кардани ҳашаротҳое ки дар боғҳо мавҷуданд барои нест карданашон истифода бурда мешавад. кишоварзон ноҳия тамоми саи кӯшиши худро ба баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва рушди ин соҳа равона намуда яхобмониро дар ин шабу рӯз барои рӯёндани ҳосили дилхоҳ арзёбӣ менамоянд. маърака яхобонӣ бошад бо тавсеяи мутахассисон дар рӯзҳои баъдӣ низ идома дода мешавад. иқдоми бурднамо 2021 аз ширкати тисел ба охир расид. дар интиҳои ин бозии бурднок 4 ғолиби дигари шоҳиҷоизаҳо муайян ва бо мукофот автомобилҳо сарфароз гардонида шуданд. ҳамкоронамон аз маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони иқдом дар ширкати тисел гузориш медиҳанд. давлатбек бобоев аз ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе яке аз ҳазорҳо муштарии ширкати мухобиротии тисел иштирокчии иқдоми бурднамо 2021 ва ғолиби яке аз 8 тӯҳфаи асосии ин аксия автомобил мебошад. ӯ ҳамагӣ бо 6 айди рақам ғолиби ин иқдом шуд ва дар маросими тантанавӣ ки дар бинои асосии ширкати тисел баргузор шуд аз ҷониби роҳбарияти он калиди автомобилро ба даст гирифт. давлатбек бобоев мегӯяд ба ин иқдоми тисел бовар дошт, вале ғолиби шоҳҷоиза гардиданашро интизор набуд. дар ҳақиқатан рост будааст. насиби ҳамин мошин мо шудем. билмонда наша ҳақиқатан гиред ин бози ҳақиқӣ бидаста. ғолиби дигар дар даври ниҳоии иқдоми бурднамо 2021 наргиза шоимивани сокини пойтахт аст. масъулини ширкати тисел дар вазъияти тантанавӣ ба ӯ калиди автомобилро супориданд. наргиза аз оғози аксия иштирокчии он буд ва то даври ниҳоии иқдом ба бурд намудани тӯҳфаҳо эътимод доштааст, аммо бурд намудани автомобилро ҳеҷ тасаввур намекард. вале дар бозии ниҳоӣ бахт барои ӯ низ хандид. зиёда аз 40 дона айди карт харидорӣ намуда будам, аммо боварӣ надоштам ки бурд мекунам. фикр мекардам ягон тӯҳфаи дигар мебурам, аммо автомашина не. хотиррасон мешавем ки оператори пешсаф ва навовари тоҷикистон ширкати тисел дар аввали моҳи октябри соли гузашта ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон иқдоми навбатии бурднамо 2021-ро эълон намуд. сандуқи ҷоизаҳои иқдомро дар ҷумҳурии тоҷикистон 8 автомобили шкода ва 10 тӯҳфаи дигар аз қабили ноутбуку смартфон ва телевизору мошинаи ҷомашӯӣ инчунин бастаҳои интернетӣ ташкил медод. аз ин 4 мошин барои муштариёни вилояти суғд ва 4 то барои минтақаҳои ҷануби кишвар, шаҳри душанбе ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ пешбинӣ шуда буд. имсол дар нисбати солҳои гузашта 2 автомобил бештар ба бозӣ гузошта шуд ва хушнудем аз он ки аз тамоми гӯшаву канори тоҷикистон дар ин иқдом иштирок карданд муштариён ва ғолибон низ аз тамоми гӯшаву канори тоҷикистонанд. яъне бо ҳамагӣ 2.5 сомонӣ мешавад ки одам ё муштарӣ соҳиби мошин, мошинаи ҷомашӯӣ, яхдон, смартфон ё ноутбуку телевизор шавад. ва тавре ки шоҳид будед, яке аз ҳамин нафарон ҳамагӣ 40 айди корт бо 100 сомонӣ харидааст ки соҳиби автомошини шкода ҷип гардид ва дигари аз онҳо 12 ё 13 та айди корт гирифтааст. ҳамин гуна 2 ғолиби дигари даври ниҳоии иқдоми бурднамо 2021 аз ширкати тисел дар вилояти суғд автомобилҳоро соҳиб шуданд. масъулини ширкат мегӯянд ки бурднамо 2021 охирин иқдомашон нест ва ба хотири ҷалби бештари муштариён ва пешсафиву навоварӣ дар тоҷикистон дар оянда низ чунин аксияҳоро бо тӯҳфаҳои зиёд ба роҳ хоҳанд монд. бинандагони гиромӣ, ин буд нашри ҷанбастаи барномаи иттилоотии навид манзури шумо. баротон шаби хушу хубро таманно мекунем. хайр.